ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз да мо барф буридай. имрӯз 19 апрел саҳар кати барф буридай. ҷама гӯспандора эм додум. оям хурдестиян хостагиш хурдестай нахостагиш данҷа ай оғул буромадай қади қомача рост дора. анам вай очаш мумкин эм хурдестай очаша гум кадай дод задистай. и бузича ки ма чун ҳар вақта фақат давида када пешма мебиёя. давида када пешма мебиёя. давида када пешма медуна ки ма ҳози ягон буза меқапам ира мемакуно идами қадима мехеза рост места. афтобак буромад. нури афтоб буромад. иншоаллоҳ ки аз як дамда и барфа об мешаванд. инами ҳамаш биза инеҷа. анами ҳама биза. аз як нури афтоб роя иншоаллоҳ и барфа ҳамаш як дамда об мешаванд. кам кам шамол ҳама вақт ҳаст. пистон шабине шир дороз як дамда я ба чашм мехӯрад. ҳавлиёма ҳамаша руфта хушрӯ када тоза кардам. бине кам кам барф боридае некин тоза ҳама ҷо тоза озода. ними ҳавлӣ тоза ними дигаш ҳоли мондагия иншоаллоҳ оста оста иҷаша тамом кардам. ана иҷора побиё када мондан дар кор барои гашни чӯкро пишнодан иҷоҳо то тозаи хушрӯ шавад. дафтар биёя масрӯя бара тамом. дӯстони азиз дар инҷа ма хостам ки як салати сабзигӣ кунам. дар инҷа ма дар ду коса гирифтагием бигем. якташ бо капуста яктай дигараш бо вай сабзи холӣ кӯдакон намехӯранд. дар инҷа ма аллакай ки намак приправаи барои корейский салат камакак уксусу чеснок андохтагием. ҳамхе просто ба кафи даст хушрӯ када мехелем барое ки да ҳам приправаи андохтагию намаки андохтагимон да савзи худаш бикаша. чанқа ки ба ҳами кафи даст ки бумолем мақсад ҳамоқа ба маззаи хушрӯ мебиёяд. ва дар инҷа мо равған андохтагием. баъд дар охир бодрингома калон калон реза када андохтум. бо ҳамхе ҳамаша якҷоя кардам. анамхе салати мо тайёр шид. анака дар холодильник мемонемаш. дар инҷа ма хамири пончик гирифтагиам. вақте ки пончикома буридаки гирифтам зиёдтиҳои гирдое ки пончик мебуроя пирашкишон мекунам. хамире ки ма дар пончик чӣ андохтагиам чӣ хел хамира тайёр кардагиам дар рецепти ма чанд намуд пончик ҳастай. марҳамат ромада тамошо кунед. инам хаҳозит хушак тӯнука ки мақсад тӯнуки бадуш намекунем як бигем 0,5 сантиметраш мекунем. формаҳое ки звёздочкое ки харидаги будам барои кӯдако бениҳоят ҳами форма маъқул шуда интереснияшона. пончик дар асл кулла мешавад. ба дар инҷа ма як бигем 5-6 таша звёздочка кардам. боқӣ мондаша кругли кардам. ҳозир бо ҳамаша чихел кардам. бодаш мо нишон метиҳам. иншоаллоҳ дар инҷа ҳозир пирашкиёмам як бора печонда мемонам. пирашкиёма печондаша нишон надодум. ҳамаи мо шумо медонем. анамхе ҳамаша мондум дам гирифтан 1 соат истодак. ҳамхе бояд чанқаи вараам куна ҳамқа хушрӯ мебиёда пончик. вай мобайнакошона ба як кришкачане инами кати формача якам кати буридам. анаку руғана мондум гарма кадам. акози якта ё я бирён када мегирем сирха када. хушрӯ када ду тарафша сирха мекунем.
خاککی خوش رو میکنیم. بوی با مزه برآمده است. انا میخوای پونچیکای ما تیار شدن. تماشابینان عزیز ببینید چه خوشروک اومدن. ای کروگلیوش ای ویوش звездочкош дахелш кантар каҷа омада хамир мулоимаки баъд барои ҳамин анака ҳози иёра вай мекунем. варёни згушонка иҷа ма тайёр кардагиям. дӯстони азиз, дар инҷа ман ҳамаша аз гӯшони варёнка тар карда гирифтам. анака украшатшон мекунем. барои интересни шудани кӯдако ҳам вичам ба гати хушрӯ мебиёяд. круглиёша мехоем вай кардам, шаҳри кати украшат кардам. звездочкаҳоша кати звездочка мекунем. беҳад видуш қати ҳамиҳо хушрӯи бад мебиёяд. ҳатман шуморам барои фарзандотон тайёр кунед, интересни мешавад. азима иҷа салата нишонтим тунад. беҳад салати тайёр шудагия уже 1-3 соат дар холодильник истод. салати хушрӯ ҳатман тайёр кунед шумоям. анака пирожки. пюре дарунаш дама ба ғайри рӯғани хазар ҳечи дохтагӣ нестам. мешавад ки мақсад на пиёзои тайёр дорум будозум, лекин кӯдакон намехӯранд. чанд бор кардам ҳамаш монд. баъд пиёзи сирх кардагӣ медозӣ, ӯ хеле дахада маъқул нашид. хулоса ҳамихе обични пирожки. анак якта пончика озима шикаста дар шумо нишон метиҳам. видео кам-кам хира нишон додистай ба фикрам. чихел мулоимаки хушрӯ омад. дар иҷа имрӯза компотима кати себи хуч ози дар банка мегиримаш. тамошобинони азиз, дар иҷа як ҳамсоям телефон кард ки хонат меҳмонӣ мебиём. ҳами ду ҳамсоям кати ма рафту омад мекунам. ҳамиҷа саросима гуфтам ки ба як пирожки намешавад. давида када рафта якта слоёни вай хамир харида овардам. пухтамаш дар иҷа шакароваки нағз мебинад. як ҳамсояи дигаам ӯрам файрод кардам. гуфтам ду каса ишда маъқул шудагиай. барое ки ӯ шавҳари тоҷик кардагиай нағз мебинад. бисёр хӯрдагиан, мақсад 7 сол аи шакаров хӯрдагиай қуртов. инҷа фатири қат кардам, бигем хереза кардам майда када, аки шакароба тайёр мекунам.
اینم خیلی تماشابینان عزیز یک دسترخوانک تیار کردم برای همین دو شخصی که من فقط قصی همی رفت آمد میکنم. او زنی که من قرطه تیار کردم او زنی رس قرطه و دوست میداره برای که شوهر توجی کدگه در وقتش برای همیقه اینم خیلی همه چی تیار. بیرون این قریب نماز شام پروسته هوای ما آوره باران باردسته 10 منوت دیگه برای افطار. انکه هازی انشاءالله جبار افطار میکنیم هازی میبیوین و یا